салом дӯстон, ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 7 хонаи фурӯшӣ мегардад аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. Чӣ хонаҳо дар имрӯза навормон мешаванд, ҳозир ба шумо мегӯем. Якхонагаи фурӯшӣ дар гардиши фабрика бо нархи 250 000 сомонӣ, инчунин ҳавлии фурӯшӣ дар гардиши фабрика ҳам ҳаст, ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Панҷакент, ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон, духонагаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, сехонагаи фурӯшӣ бо таъмири нав дар шаҳри Душанбе дар Хитои Бозор ва сехонагаи фурӯшӣ бо таъмир дар шаҳри Душанбе дар 104 микрорайон. ҳамаи ҳамин хонаҳои гуфтагиамон дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳен, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дар гардиши фабрика ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, дар якум ошшона худи бино аз 8 ошшона иборат аст. як хонага мебошад бо масоҳати 30 метри квадратӣ, албатта ки ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона ҳамаш ҳаст. дӯстони азиз, хона масҷид, мактаб, садик, коллеҷи тиббӣ, бозорча, мағоза, дорухона, гимназия ҳамаш ҳаст. дӯстони азиз, бо транспорт мушкил нест, транспорт наздик аст. хона техпаспорт дорад, термекс меистад. нархи хона бошад 250 000 сомонӣ, боз муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, як хонага бо таъмир дар ноҳияи Рӯдакӣ бо нархи 250 000 сомонӣ. ва дӯстони гиромӣ, аз гардиши фабрикаи ноҳияи Рӯдакӣ боз якта дигар ҳавлиам дорем. ҳавлӣ бо нархи бениҳоят хуб дар имрӯза навормон ҳаст. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, боз дигар хонаҳои хубам ҳаст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Панҷакент дар деҳаи Кумок қарор дорад. ҳавлӣ иборат аз 6 сотиқ замин, 3 дар хона ва 2 подвал мебошад. дӯстони азиз, мактаб, супермаркетҳо ҳамашон дар наздикиаш қарор доранд. нархаш бошад 400 000 сомонӣ, боз муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, WhatsApp ҳам дорад. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, 6 сотиқ замин, 3 дар хона дар шаҳри Панҷакент дар назди мактаб, мағозаҳо бо нархи 400 000 сомонӣ фурӯхта мешавад, ки нархаш боз арзон мешавад. дӯстони азиз, барои ҳамин марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон деҳаи Меҳнат ҷойгир мебошад. номи пештараш деҳаи Расвет. ҳавлӣ иборат аз 5 сотиқ замин мебошад. дӯстони азиз, хона аз пеноблок сохтагӣ аз 6 ҳуҷра иборат аст ва баня, кухни ҳам дар дохилаш ранги стили Россия ҳаст. обу барқ дорад ва дар ҳавлӣ як камаз, шебин, қуму санг ҳам дорад барои идомаи сохмон. нархи ҳавлӣ бошад 350 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар, чун ҳар вақта занг занед, пурсон шавед. гирди ҳавлӣ ҳамаш маҳкам мебошад. дӯстони азиз, барои ҳамин марҳамат. 5 сотиқ замин, 6 дар хона дар деҳаи Меҳнати ноҳияи Хуросон бо нархи ҳамагӣ 350 000 сомонӣ. аз номи каналмон муроҷиат кунед. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дар гардиши фабрика ҷойгир мебошад. деҳаи Истиқлоли 4, дачаҳои Қудрат. аз мости 46 микрорайон то хона 6-8 километр аст, менависад соҳиби хона. ҳавлӣ иборат аз 5.5 сотиқ замин, 3 дар хона, 1 коридор, 2 подвал, 1 ҳаммом, дарахтони калон, мевадиҳанда, масҷид, мағоза, мактабам дар наздикиаш ҳаст. нархи хона бошад 450 000 сомонӣ. соҳиби хона менависад ки омада бинед, боз савдо мешавад, яъне барои харидорҳои аниқ нархи хона савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат. 5.5 сотиқ замин, 3 дар хона дар гардиши фабрикаи ноҳияи Рӯдакӣ бо нархи ҳамагӣ 450 000 сомонӣ, ки ин нарх боз савдо мешавад.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат дар назди стадиони марказӣ ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, камтар болотар аз стансия ду хонага бо масоҳати 72 метри квадратӣ дар 5 ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 9 ошёна иборат мебошад. дӯстони азиз, хона бо таъмири нав, зебо ва замонавӣ таъмин аст. баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардаги нест. хонаи нав мебошад. дӯстони азиз, нархи хона 450 000 сомонӣ боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом TJ. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона ки охирашон 0808 мебошад ватсап доранд. барои ҳамин марҳамат. дӯстони азиз, духонага 72 квадрат, духонагаи пурра аст. дӯстони азиз, ҳар ду ҳуҷрааш ва ошхонашам низ треза дорад. духонагаи пурра, масоҳати калон, ҳуҷраҳош калон, дар 5 ошёна. дар бино лифт ҳаст. ҷои беҳтарина ҷойгир аст, чунки дар наздаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. худи биноам дар наздики райкалон ҷойгир аст, назди стадиони марказӣ ва назди стансия. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар хитои бозор дар маҷмаи истихоматии Platinum Plaza ҷойгир аст, назди мактаби нав. 3 хонага мебошад бо масоҳати 101 метри квадратӣ дар 3 ошёнаи бинои новостройка. хона бо таъмири нав таъмин аст. дӯстони азиз, баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардаги нест. хонаи нав аст ва бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизере ки дар хона мебинед, чизе ки дар хона ҳаст, ҳамаш меистад. дӯстони азиз, хонаам мехаред, медуроеду зиндагӣ мекунед. нархи хона бошад $95 000. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ бо чизу чорааш. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, хона дар доми нав ҷойгир мебошад. дар бари бино, дӯстони азиз, мактаб аст. боз дар назди бино, дар ҳамин назди маҷмаи истихоматӣ сохмони як маркази савдои бузург рафта истодааст. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, ҳамаш дар наздикии хона қарор дорад. бозорча, мебелни ҳамаш дар наздикиаш ҳаст. барои ҳамин марҳамат. дӯстони азиз, хонаи нав аст. занг занед, рафта аз пеш дида маслиҳат кунед. боз ошёнашам хуб аст, ҳамагӣ 3 ошёна. лифтам албатта ки ҳаст дар бино, лекин ошёнаш бинед чӣ қадр ошёнаи паст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 104 микрорайон рӯ ба рӯи тарабхонаи Самандар, ноҳияи Сино. 3 хонага мебошад бо масоҳати 90 метри квадратӣ дар 1 ошёнаи бинои новостройка. хона техпаспорт дорад. дӯстони азиз, бо таъмир аст ва бо нархи 698 000 сомонӣ $63 000 фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, дар қафои бино, дӯстони гиромӣ, мактаб аст. мактабами дар пеши бино, қафои бино дар трезаи хона мактаб дида мешавад. мактаб аст, боғчаи кӯдакона, масҷид, ҳамаш дар наздикии хона қарор дорад. дӯстони азиз, минтақаи беҳтарин аст. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 1522 мебошад ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ. занг зада пурсон шавед ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.